ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бор дигар хуш омадед. Дар навори имрӯза мисли ҳар вақта гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб нархҳои дастрасан. Фақат бародар навро то охира тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. ва шахсоне ки меҳмонанд ҳатман обуна шавен. Бародарое ки мошини фурӯшӣ доранд, замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо WhatsApp ҳастад. Ба тариқи имо WhatsApp мо дар равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиротон. Зинда бошед бародаро. нархҳои имрӯза сар мешавад аз 9000 сомон. ва мо гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. мо аз Opel Astra F ки соли баррӯиши 94 солаи кузуфи седанай. авиё мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад газ ва бензин, коробкаш механикай. мошинафтай ҳуҷҷатош то моҳи январ ҳастаи 4 баллони нав дора. дарои пеш электропакет дора, чехолош навай, сентр замок. мошин ки хулоса камбудӣ надора, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ қарор дора. 25000 сомон бародаро. соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 141000 рубл мешавад. харидори анеқ бошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. алиша мешавад ба Astra G ё ки ягон хачбек вариантҳо дошта бошем. гуфта пешниҳод кунен, мақсад мебинем, гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G кузуфи универсал. соли баррӯриш 99 сол. авиё мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад газ ва бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 27000 гаштаги, 4 баллони 50% дора. задагӣ пусидагӣ надора. 2 моҳ пеш мошинафтай харидем. аз сабаб ки Россия омадам, ба ҳамин хотир мошина мефурӯшам. камбудӣ надора. мошин фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Ҷайҳон бародаро қарор дора. 55000 сомон нархш кадай соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 310000 рубл мешавад. харидори анеқ бошафта бо муомила дора, арзон мекунем шавад. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ навбати мо соҳиби бародаро Brilliance ки соли баррӯриши 2009 солай. авиё мотор бошад 6 литрай. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошини ҳолати хуби техникида қарор дора, камбудӣ надора, фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол бародаро дар шаҳри Москва қарор дора. 300000 рубл бародаро соҳибаш мошина нарх кадай. харидор анеқ бошафта биёен пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. ба мошини да Тоҷикистон буда гуфта алишам мешавад гуфта. агар вариантҳо дошта бошен занг занем, пешниҳод кунем, гапзанон мекунем, мақсад маслиҳат мешавад. барои маълумоти пураваниқтар бародарон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳам дора, метавонем ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунем. Opel Astra F соли баррӯриш 97 сол. кузуфи универсал. авиё мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошинафтай моторш прасоя 1 сола ҳуҷҷат дора. сӯзишвориш бошад газаифтай, бензинаш кор намекунад. мошин дар ҳолати миёна қарор дора, фурӯхта мешавад. мошин бародаро айни ҳол қарор дора дар ноҳияи Фархор. 28000 сомон нархш кадай мошина ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 158000 рубл мешавад. харидори анеқ бошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Audi A4 соли баррӯриши 96 сол. авиё мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад газ ва бензинай, коробкаш механика. мошин гуфта 10 дақиқати 80 там мегарда. ҳолаташ хубай, 4 баллони нав дора. краскаш навай, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, салонаш тоза, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародарон мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 28000 сомон соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 158000 рубл мешавад. харидори анеқ бошафта биёен пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли баррӯриш 95 сол. кузуф универсал. авиё мотор бошад 6 литрай. сӯзишворӣ бошад газ ва бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро соҳибаш. мошин айни ҳол дар ноҳияи Данғара қарор дора. 25000 сомон нархш кадай мошина
ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 141 000 рубл мешавад. харидори неғошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ваз 21 10 соли бароришти 1000 сол. абиё мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад мега соҳибаш бародаро. мотор 1.8 инжектора, маладиёжни кардага, самбуфер ҳама чи қоидави дорад. документош 100%. мошин дар ручот мондагия, хадавоишам садай, фақат мешини ҳайш мекунӣ, камбуди дард надорад. фавран фурӯхта мешавад гуфта тоҷикистон рафтесам. мошин айни ҳол бародаро дар Московский област қарор дорад. город Чехов 110 000 рубл нархш кадай. харидор боша гуфта бо биёнаи пеш муомила дорад. варианти Алиширам ҳастай. мо ба мошин дар Тоҷикистон буда, агар мошин дошта бошем гуфта дар Тоҷикистон занг занем, пешниҳод мекунем, мақсад мебинем, гапзанон мекунем, маслиҳат шава гуфта Алишиш мекунем. барои маълумоти иловагира бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар ва пурра аниқтара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 5 серия соли барориш 1998 сол. абиё мотор боша 2.5 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳамаш соза, таъмировка ҳуҷҷат дорад, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе 43 000 сомон нархш кадай мошина соҳибаш. агар бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 242 000 рубл мешавад бародаро. харидори неғ боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1996 сол. кузофи хетчбек. абиё мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша газа бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин тоза, даже гуфтай краскаш хурдаги нест, кузофаш 100%. фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 28 000 сомон нарх кадай мошина соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 158 000 рубл мешавад. харидори неғ боша гуфта муомила дорад, бо арзонаш мекунем. варианти Алиширам ҳаст гуфта агар дошта бошем пешниҳод кунем. марҳамат бародарои мошинхар ва шахсони харидорӣ кардан мехонанд мошина ва рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Tico соли барориш 1995 сол. кузофи минивен. абиё мотор боша 0.5 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош тамом шудагай. бензини холияи мошин 4 баллони нав дорад. фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе 9000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 50 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфта бо муомила дорад, арзон мекунем шад. варианти Алиширам ҳастай ба ваз 2107 ё Nexi. агар ҳамин мошина дошта бошем ва алиш кардан бихоҳем бародаро, метавонем ба ҳамин бародар муроҷиат кунед. мақсад барои алиш кардани мошинтон гапзанон кунед. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Kia Sorento соли барориш 2006 сол. абиё мотор боша 2.4 литр. сӯзишворӣ боша газа бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази евро 14 5 баллони нав дорад. фурӯхта мешавад срочна. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе 35 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 197 000 рубл мешавад. харидори неғ боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Volkswagen Passat соли барориш 1998 сол. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша газа бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочна пул дар кора фурӯхта мешавад гуфта. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 24 000 сомон мошина нарх кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 135 000 рубл мешавад. харидори неғ боша гуфта биёнаи пеш муомила дорад, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Audi A4 соли барориш 1996 сол. кузов седан. абиё мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега ҳамаш 100% мегирӣ беразходаи мошин.
фурӯхта мешавад. маълумоти бештар ноисондагӣ нест. бародару мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 23000 сомон мошина нархи дар ҳисоби пеш ки бо рубли имрӯзаи ҳисоб кунем 129000 рубл мешавад. Харидори непошофта муомила мекунем бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳаст. гуфта агар дошта бошед занг занед, пешниҳод кунед, маслиҳат мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буданд муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯза наворҳои нав ба нав пешкаши шумо гардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошем худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.